салом дӯстон, дар аввали видео мо дар бораи суперҷоми УЕФА ҳарф хоҳем зад. Бозии дастаҳои Реал Мадрид ва Айнтрахти Франкфурт яке аз бозиҳое буд, ки мухлисони сершумори футбол бесаброна интизораш буданд. Дар финал дастае ғалаба мекунад, ки имкониятҳои худро дуруст истифода мебарад. Реал тиме аст, ки дар финал ба худ ҳамто надорад. Реал дар финал чун моҳӣ дар об аст. Айнтрахт Франкфурт баъиси қаҳрамони Лигаи Аврупо кӯшиш кард, ки рақобати арзанда нишон диҳад ва мо мадридиёт чун ҳар вақта бо як бузургии хоса тавонистанд финалро ба нафи худ анҷом диҳад. Мо дар бораи чӣ гуна сурат гирифтани бозӣ албатта ҳарф мезанем, танҳо баъди он ки ба ҳамин видео лайк мемонед ва подписатсия кардан ҳам зарар надорад. Дӯстон, ба қатори Премер-лигаи Англия ва Бундеслига ин ҳафта низ серия А ва Ла Лига низ бозиҳои худро оғоз менамоям ва мо метавонем аз бозиҳои дастаҳои дӯстдоштаамон ҳаловат барем. Барои боз ҳам ҷолибтар кардани ин рақобатҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо аз 1x истифода баред. Дар он ҷамъ вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар нимаи якум алаба ба задани гол даст ёфт. Ин бозингар гӯё солҳо дар сафи мадридиё бошад. Ӯ аллакай худӣ шудааст. Бензима бояд гол мезад. Ӯ дар нимаи дуввум тавонист бо як маҳорати хоса тӯбро ворди дарвозаи рақибон кард. Баъд ҷавонони Реал ҳам дар ин бозӣ имконият дода шуд. Рудигер ва Тучуамени аввалин ҷоизаҳои худро ба ҳайси бозингарони Реал ба даст оварданд. Аз ҳама ҷавонтарин нафар дар майдон Анчелоти менамуд. Ин мутахассис дар чунин синни сол ба ҷое расида бо як хоҳиши зиёд ки бачаҳои 20 сола доранд, ғалабаҳои худро қатор мекунад. Ҳамакнун Папа Карло аз ҷиҳати ба даст овардани суперҷом беҳтарин сармураббӣ шуд. Мавсим барои Реал бо ба даст овардани ҷоиза оғоз гардид ва имсол бо Барса рақобати сахт интизор меравад. Мадрид инро дарк мекунад ва дар финал бо баннери махсус инро исбот карданд, ки рақиби асосии онҳо Барса мебошад. Ҳарчанд дар ин рақобат ҳеҷ рабте надошт. Реал бо ғалаба дар суперҷом тавонист шоҳи Аврупо монад. Тахти футболии қитъа дар сари мадридиҳо монд. Беҳтарин бозингари рақобати финалии бозии суперҷом Каземиро интихоб шуд. Ин футболбоз новобаста ба он ки гол назад тавонист рисолати асосии худро адо кунад. Ӯ дар бартараф кардани ҳамлаҳои Айнтрахт нақши бузургтарин дошт. Футболбози бразилӣ тавонист бо нишон додани рақобати беҳтарин ҳамагонро дар ҳайрат монад. Ин ҳамон Каземирое буд, ки дар финали Лигаи Чемпионҳо Ливерпулро девона кард. Инҷо навбати Айнтрахт буд ва Каземиро бемушкилӣ кори худро ҳаллу фасл намуд. Баъд аз бозӣ нимоватгари бо маҳорат андешаи ҷолибро дар бораи мадридиё баён дошт. Ин андеша ҳолати кунунии мадридиёро метавонад фаҳмонад. дар дастаи Реал Мадрид нафарони дахлнопазир нестанд, ҳама баробар мебошанд. Анчелоти ҳамеша он бозингаронро интихоб мекунад, ки барои рақобати дар пешбуда омода бошанд. Агар касе дар формаи бад бошад, новобаста ба ки буданаш ӯро ба майдон ворид намекунад. Мистер аз ақл бегона нест ва ҳамеша ба майдон бозингарони ҳолати хубдоштаро мебарорад. Дар бораи Бензима ва муваффақияти ӯ ҳаминро гуфтаниям, ки ӯ пештар танҳо як девиатка буд ва мо бештар ба Роналдо аҳамият медодем. Аз ин хотир ӯ 50 гол мезад. Карим бошад кори худро идома дод ва натиҷаҳои ӯ ҳам беҳтар шуданд. Ишора кард Каземиро. метавон ба андешаи Каземиро розӣ шуд. Анчелоти дар интихоби ҳайят риск намекунад. ӯ тарафдори ротатсия нест, аз ин чиз кам истифода мекунад. Аз он вақте ки Карло ба Реал баргашт, ӯ дар интихоби ҳайят шояд як бор иштибоҳи дағалтарин кард. Ин бозии Эл Класико буд, ки дар он Барселона бо ҳисоби калон Реалро шикаст дод. фикр дорам он бозиро шумо хуб дар хотир доред. дар рақобатҳои дигари муҳимтарин Папа Карло худро воимаи бад нагирифта, ягон тактикаи печу тобро интихоб накард. ӯ худро бад нагирифта ҳайати ҳамешагиро ворди майдон мекард ва тавонист бо ин роҳ дастболо шавад. Ба гуфти Каземиро, агар ё ӯ ва ё мисол Бензима соқу саломат бошанду формаашон он қадар хуб нест, пас онҳо дар ҳайати захиравӣ мемонанд. бартарии асосии Карло дар он аст, ки ӯ бо ҳамаи бозингарони даста ба истилоҳи шумо братан аст. На ӯ ҳеҷ касро бад мебинаду на ҳеҷ кас ӯро. баъд аз Анчелоти ҳар мураббие ки ба Реал наояд барояш кор кардан хеле душвор хоҳад шуд. ин гап аз ҳаво нест. метавонед бозингарони Эвертонро пурсед ё агар Англия дур бошад, метавонед ба футболбозони Наполи муроҷиат намоед. хабарҳои трансферӣ дар бораи Манчестер Юнайтед вақтҳои охир воқеан ҳам шахсро ба ҳайрат меоранд. бовар кунед ё ин ки не, ин даста ба ҳамлагари испанӣ Алваро Марата таваҷҷӯҳ дорад. маҳорати Марата дар голзанӣ имкон намедиҳад, ки дар чунин дастаҳои топ бозӣ кунад. Реал Мадрид, Челси, Ювентус, Атлетико он тимҳои ҳастанд, ки Маратаро аз мазори худ гузаронидаанд. акнун ӯ метавонад дар Манчестер
Юнайтед пайдо шавад. Қаблан хабар дода шуд ки манкуниянҳо ба ҳамлагари Болония Марко Арнаутович таваҷҷӯҳи хос доранд. Акнун бошад гап сари Марата рафта истодааст. Ӯ таҷрибаи бозӣ дар Англияро дорад ва ин таҷриба на он қадар хуб ба чашм расид. Ягона коре ки Марата дар Англия кард, сафи ҳамлагарони нокоми клубро пурратар намуд. Ӯ акнун ба қатори Шевченко, Торрес, Вернер ва дигарон ворид шуд. شاید روبرت منچستر یونایتد باور دارد که مرتا در انگلیا میتواند با نتیجه‌های بزرگترین رسد. چنین عقیده را یوونتوس و دیگران هم داشتند. دو موسم اخیر حمله‌گر اسپانی شرف دسته یوونتوس را حمایت می‌کرد. او باعث اجاره در این تیم فعالیت داشت، اما این رو با بران گفته نمیتونیم. مرتا بعد اجاره در بازی دوستانه با دروازه یوونتوس 3 گل زد که همین کار کلان او به حساب می‌رود. از ماه ایون سال جاری مرتا به دسته اتلتیکو برگشت. این حال در بازی سنجشی با این تیم هنرنمایی دارد. گفته می شود که اتلتیکو آماده است تا این بازیگر را جواب دهد. گپ تنها سر نرخ می رود. مادریدیان تنها با ارزش 40 میلیون یورو و از این بالاتر مرتا را می فروشند. هفته جاری برای دسته یوونتوس، بارسلونا و فوتبالباز ممفیس دیپای می تواند بسیار مهمیت خاصه داشته باشد. گپ سر آن می رود که جانب‌ها اطراف گزارش حمله‌گر نیدرلندی گفتگوشنید انجام داده ایستادند و این باید در آخر هفته خاتمه یابد. فوتبالباز نیدرلندی قبلا گفته بود که اگر با بارسا 100 حمله‌گر دیگر هم آید، او در صف دسته باقی میماند و برای امکانات خود مبارزه میبرد. اما مشکل در مسئله مالیوی است و از این نقطه نظر ممفیس جا را تنگ میکند. از روی منطق هم لیواندوفسکی اکنون نفر اساسی در حمله خواهد بود. این فکتی معلوم است. دیپای در موسم گذشته هم در همین بارسلونا بود و همین خوی سرمربی تیم به حساب میرفت. اون وقت هم توجه اساسی با اوبامیانگ روانه شده بود، نه به دیپای. ممفیس تنها از بین فوتبالبازان ذخیروی با میدان میبرآمد. حمله‌گر نیدرلندی تنها برونالد کومان در کار بود. کومان رفت و دیپای خود را مثل طفل دومانگیر احساس میکند. در بین همه حمله‌گران او انتخاب دوم و سوم میباشد، نه یکم. یوونتوس آماده است که با دیپای 6 میلیون یورو در یک سال پرداخت کند. این معاش حمله‌گر نیدرلندی را قناعتمند میگرداند. تورینیو با دیپای شرطنامه 2 ساله را به امضا میرساند. با همین تمام، باید که ایجادکاری من و شما پسند میاد. لایک، کامنتار و در کانال ابناش در رو از یاد نبرید. با شما مثل هر وقت محمد گیروف. خیر برادران، در پناه الله.